салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. дар мавзӯи Мбаппе андак зиёдтар ҳарф мезанем. хулосаи футболбози фаронсавӣ Килиан Мбаппе дар мавриди боқӣ монданаш дар дастаи ПСЖ миёни шефҳои ниҳодҳои футболии Аврупо ҷанҷол ва муносибати сарди хеле ҷиддӣ ба миён овард. УЕФА бо дастаи ПСЖ як тараф, президенти Реал ва Ла Лигаву Серия А аз тарафи дигар бо ҳам баҳси калон карданд ки дар ниҳоят муносибат миёни ин ниҳодҳо сард шуд. ҳама чиз баъди муроҷиати президенти Реал Флорентино Перес ба Мбаппе сард шуд ки чунин гуфта буд: онҳо орзуҳои кӯдакии туро вайрон карданд. дар ин баробар президенти Ла Лига Хавиер Тебас дастаи ПСЖ-ро барои вайрон кардани қоидаҳои фейрплей ба суд дод ва ҳамин тавр ин мавзӯъ ба тарафкашиҳои ҷиддие мубаддал гашт. аз ин бармеояд ки Мбаппе воқеан футболбози сатҳи олӣ будааст ки сиёсаташ ҷомеаи футболиро ба пой хезондааст. президенти Ла Лига Хавиер Тебас чанде пеш бар зидди раҳбарияти ПСЖ чунин иддао кард: дастае ки солҳои охир маблағи 700 миллион евро зарар дидааст, вале 600 миллион ҳаққи пардохти футболбозон боло рафтааст, ин таҳқир бар зидди футбол аст. Ал-Хилайфӣ аз Суперлига дида ба футбол хатари бештар дорад. дастаҳое ки шумораи сармоягузориашон хеле зиёд аст, ҳоли ҳозир дар термини футболӣ дастаҳои давлат мегӯянд, яъне дастаҳое ки ба ҳадди як давлат маблағ доранд ва ҳар коре дилашон хост дар футбол анҷом медиҳанд, ё кӯтоҳ карда бигӯем бозору монополия мекунанд. аз ин рӯ чанде аз ниҳодҳоро ин амали дастаи ПСЖ ки маблағи ҳангуфте барои тамдиди шартномаи Мбаппе масраф кард, хашмгин кард ва ин аст ки Ла Лига ба суди ҷаҳонӣ зидди раҳбарияти ПСЖ аризаи шикоятӣ бурд. дар ариза чунин навишта шудааст ки мо умедвор будем ки Носир Ал-Хилайфӣ узви кумитаи иҷроияи УЕФА ва раиси ассотсиатсияи бошгоҳҳои Аврупо шуда дар оянда аз чунин амал худдорӣ мекунад ва дарк мекунад ки ин зараровар аст, аммо ҳама чиз баръакс шуд. сармоягузорӣ дар ПСЖ ғайри қобили тасаввур аст. ин муқаррарӣ нест. ин рафтор бори дигар шаҳодат медиҳад ки бошгоҳ давлатҳо ба қоидаҳои чунин соҳаи муҳим чун футбол эҳтиром надоранд ва намехоҳанд ва ин қоидаҳо барои ҳифзи садҳо ҳазор ҷойҳои корӣ заруранд. ин рафтори президенти ПСЖ футболи Аврупоро дар сатҳи таъсиси як ниҳоди зарароваре ба монанди Суперлига зери хатар мегузорад. фақат онҳо ба фарқ аз Суперлига корро дигар хел пеш гузоштаанд, навиштааст дар аризаи шикоятиаш президенти Ла Лига Хавиер Тебас. ҳамагон интизори он буданд ки худи УЕФА дар ин мавзӯъ чӣ мегуфта бошад, дар ҳоле ки шефи ПСЖ Носир Ал-Хилайфӣ аллакай ҷавоби худро ба Тебас дода буд. сармоядори араб дар ин мавзӯъ гуфт ки шояд Хавиер Тебас хавотир бошад ки Лига 1 аз Ла Лига пурзуртар мешавад. Ла Лига дигар мисли 3-4 сол пеш нест. Мбаппе бо мост, ӯ мемонад ва ба дигарон парвое надорад. барои Килиан пул чизи асосӣ нест. дар Испания бошгоҳе ҳаст ки метавонад аз мо зиёдтар пардохт кунад. асоси ин шартнома он буд ки мо атрофи Мбаппе даста месозем ва ин лоиҳа ба ӯ писанд омад. ҳамин тавр дар миёни ҷӯшу хурӯши баҳси раҳбарон дар ниҳоят УЕФА мавқеи худро ошкор кард ва ПСЖ-ро дар ин кор ҳақ шуморид. Александр Чеферин, президенти УЕФА, дар изҳороти охиринаш гуфт ки дар УЕФА қоидаҳои фейрплей хеле ҷиддӣ риоя мешавад. ҳар касе ин қоидаҳоро қабул мекунад ва эътироф месозад, метавонад бо мо ҳамкорӣ кунад ва ҳар дастае ки қоидаҳои моро риоя намекунад, берунаш мекунем. аз ин рӯ на Реал ва на дастаи дигар ба УЕФА наметавонанд нишон бидиҳанд ки ту ин корро кун ва ту ин корро. онҳо аз ин кор хеле дар хашм омаданд, вале бояд чизи дигарро фаромӯш накунанд ки пешниҳоди онҳо низ дар таъсиси Суперлига аз мавзӯи Мбаппе дида зиёновару хатарнок буд, гуфтааст Александр Чеферин, президенти созмони УЕФА. УЕФА ва ПСЖ замоне бо ҳам тифоқ шуданд ки Ал-Хилайфӣ замонҳои гапгапи Суперлига УЕФАро пуштибонӣ кард ва аз ҳамроҳӣ дар ин лоиҳа даст кашид. акнун дигар дар гумон аст ки дар ягон мавзӯе Чеферин бо Ал-Хилайфӣ муқобилият нишон медиҳад. риштаи дӯстии онҳо то ҳадде боло рафт ки ҳатто курсии раҳбарии ассотсиатсияи бошгоҳҳои Аврупоро аз президенти Ювентус Андреа Анели гирифта ба Носир Ал-Хилайфӣ доданд. баъди ҳамин тағйирот
дар курсии раҳбарӣ дигар президенти Ювентус бо Перес ва бошгоҳи Барселона зидди УЕФА баромаданд ва аз таъсиси Суперлига дарак доданд ки ҷанги рӯи рости онҳо аз ҳамон вақт оғоз шуда буд. Дар мавзӯи Мбаппе раҳбарияти дастаи Барселона Жоан Лапорта ки иттифоқчии Флорентино Перес аст чунин изҳори андеша кард: ман тамдиди шартномаи Мбапперо чӣ гуна баҳо медиҳам? ин амали онҳо бозори футболро вайрон мекунад. Футболбозонро бо маблағи калон медузданд. ин дар натиҷаи табдил ёфтани як бошгоҳи футболӣ ба як давлат аст ки дар он маблағ нақши бузургро мебозад. бо пули калон монополия сохтани футбол хилофи ҳама принсипҳои иттиҳоди футболии Аврупо аст. ин нишон медиҳад ки то чӣ андоза футболи Аврупо ноустувор аст. мо бояд кӯшиш кунем ки амалҳои ғайриқонунӣ содир накунем, гарчанде ки бозор аз ҷониби бошгоҳҳои пулдор вайрон карда мешавад. мо ҳамагон медонем ки ба ин гурӯҳи бошгоҳ давлатҳо кадом дастаҳо шомил мешаванд. мо ПСЖ дорем, Манчестер Сити ва ҳоло шояд боз биёянд. ин амали онҳо баъдан чунин натиҷа хоҳад овард ки барои дастаҳое ки аз рӯи қоида кор мекунанд хеле душвор меафтад, гуфтааст Жоан Лапорта. иҷрокунандаи вазифаи директори серияи А Луиджи де Сиерво низ муқобили амали дастаи ПСЖ баромад ва гуфт ки дар Италия чунин даста метавонем Миланро мисол биёрем. ӯ гуфтааст ки он чизе ки дар Париж бо шартномаи нави Мбаппе рух дод ҳеҷ чизи хубе нест. ин комилан чизи бад аст ва ояндаи футболро зери хатар мебарад. мо бояд аз чунин чизҳо эҳтиёткор бошем. агар бошгоҳҳо маблағҳои астрономӣ пардохт кунанд, оҳиста оҳиста системаи футболи Аврупо заиф мешавад ва мо дигар чун ғуломони пулдорҳо мешавем. ин ба онҳое тааллуқ дорад ки пули бештар доранд, бахусус ташкилоту ширкатҳое ки давлат ба онҳо кӯмак мекунад. дар ин баробар метавонем дастаи Миланро мисол биёрем ки ин мавсим бештар ба вайрон кардани қоидаҳои бозори футбол даст заданд. ин хеле хатари калон ба футбол дорад, гуфтааст итолиёвӣ. хулас маблағҳои ҳангуфти ба Мбаппе ваъда кардаи шайхҳои араб рашки бошгоҳҳои аврупоиро баланд бурдааст. атрофи бозингари зур ҳамеша ҷангу ҷанҷолҳо зиёд мешавад, вагарна баъзе футболбозонро баъди 6 моҳ мефаҳме ки аз Интер ба Челси ё аз Манчестер ба ким кадом як дастаи дигар гузаштаанд. хулас вақте зур бошӣ пул худаш назад меояд, мисли Мбаппе. пушти ҳамин баҳсҳои бузурги мавзӯи Мбаппе ҳаминак ду ниҳоди футболии бузург дар мисоли Ла Лига ва ПСЖ бо ҳам ба истилоҳи чап шуданд. ин кор то кадом фурсат идома мекунад намедонам, вале раҳбарони ниҳодҳо дар нишастҳои матбуотӣ зидди якдигар хеле зиёд ҳарф мезананд. инро ҷанги сард мегӯянд. хулас Хавиер Тебас гумонам ҳоло ҳам қараш паст нашудааст ва дирӯз боз раҳбарияти дастаи ПСЖро мавриди интиқод қарор дод. барои он ки мусобиқаи дохилӣ сатҳи баланд пайдо кунад, бояд фақат барои бозингарону бошгоҳи худат талош накунӣ. чизҳои дигарам ҳаст ки бояд риоя шавад ва мавзӯи асосӣ бошад. месси ба ПСЖ ва Лигаи Яки Фаронса аз ҳисоби фурӯши пахшҳои мустақим 70 миллион евро кор кард. ин дар қиёс ба мусобиқаи мо хеле тафовути калон дорад. Ла Лига ин мавсим бе Месси ва Роналду 900 миллион евро даромад ба даст овард. ана фарқияти Лигаи Як аз Ла Лига, гуфтааст Хавиер Тебас. хайр Ла Лига аз Лигаи Яки Фаронса зур ки бошад. пас чаро Хавиер Тебас барои Мбаппе ин қадар ҷангу ҷанҷол дорад? ахиран ҳамин Криштиану Роналдуро аз Манчестер пеш мекунанд. ин ҳам дар ҳоле сар хоҳад зад ки агар раҳбарияти бошгоҳи англисӣ ба ҳарфҳои васоити ахбори омма ва нафарҳои алоҳидае ки мавзӯъҳои футболиро таҳлил мекунанд бовар намоянд. аз ду нафаре ки дар мавриди ояндаи португалӣ дар Манчестер пурсиданд, ҳар ду ба МЮ маслиҳат доданд ки то Криштиану аз байн наравад, Манчестер рушд намекунад. собиқ футболбози мунтахаби Англия Ҷон Барнс ба дастаи шаҳри Манчестер маслиҳат додааст ки Роналду дар ин даста тақсимоти нодуруст ва нобасамониро ба вуҷуд меорад. мушоҳида кардед ки агар ту ба ӯ нарасад, ба сифати эътироз дастонашро ба ҳаво мебардорад. ӯ туф кардааст ба муваффақияти даставӣ. ӯ худро ҳамонгунае нишон медиҳад ки гӯё ҳамдастаҳош касе нестанд. муҳим ӯ барои худ чӣ кореро бояд ба сомон расонад. лидер бояд ин херафтор накунад. мухлисон ӯро беандоза дӯст медоранд, аммо вақте ягон корро иҷро кардан натавонист, худро ҳамонгунае нишон медиҳад ки гӯё ин гуноҳи ӯ нест. дар даста бояд чунин гапҳо набошад, гуфтааст Ҷон Барнс.
ҷейми Каррагер низ ба қавле аз Роналдуро дар пеши раҳбарияти Манчестер сиёҳ кардан даҳонаш дард баровард. ӯ ин навбат қатъан гуфт ки Манчестер Юнайтед наметавонад мавсими ояндаро бо як ҳамлагари марказӣ ки 38 сола мешавад оғоз кунад, ҳатто агар ӯ голҳои зиёде бизанад. ин барои Манчестер Юнайтед дуруст нест. онҳо бояд ҳамлагар харанд. аммо шумо киро мехаред? онеро ки бозӣ мекунад ё касе ки дар курсӣ менишинад? шумо чӣ хоҳед кард? агар шумо як бозигари воқеан хубро мехаред, пас ӯ бояд бозӣ кунад ва Роналду бояд дар курсӣ нишинад, гуфтааст Ҷейми Каррагер. имсол низ барои футболбози португалӣ соли пур аз имтиҳон хоҳад буд. оё бо сармураббии нав ӯ метавонад дар бозиҳои муҳим дастболо шавад? агар имсолам дастаи МЮ ба мақсади мехостааш нарасад, пас ба андешаи он ки Роналду ба МЮ зиён дорад розӣ мешавем ва Мӯйсафедро мегӯем ки ба ҳамин обурӯе дорад оҳистаакак хайрухуш кунад. чӣ гуфтед? ба ҳамин тамом. то дидори навбатӣ, хайр.